نکی خیلی خیوزی خیلی داغورو نبود کو کنیش نگاه میزنم نکی خیالی را با بگیری ابرسکا میکنی هیچ ابرسکا نمیگم قرضونی شما بیو مبریشا خان از روی بهاره و مدینه پاپولار میشد در بین جامعه خود شما چی نظر دارید کار میکنم این در کوچه هم خیلی برام کار کردیم اوچا مرا وقت پزیو دادگی جوش می اومد یک همسین فون میگذشت میگفت ایزونا میکشی سامبوسا میپزی چه بورگ میپزی بچه‌ای کاری زنکی داوود خان با بهاره در روسیه پنهانی اویلادار شده است من نبرات سومی خدمت دست همین بلوگری راست خود کردگیم از مرا همین اینستاگرام هم قسم دادگی نیست Себе? Кумада нишонти чихели инглиске? Паплан над дыхай. Нишонте? Вақти короче мамашкат хта. салом азизони ман хусусан занону бонувони азиз ба шумо як пешниҳод дорам боварӣ дорам писанд меояд ман ҳамаи шуморо ба компанияи атомӣ яъне корейский компания ба кор даъват мекунам кор дар ин ҷо бениҳоят осон аст балҳои шумо тамоман намесӯзад пешҳаракат мекунеду халос шумо дар ин ҷо хариду фурӯш карда намегардед шумо дар як сол танҳо 3 маротиба молҳои ширкати моро харид мекунеду халос пули бисёр расход намекунед балки пули калонкор мекунед маоши шумо дар байни 3 моҳ ба 100 000 афта мерасад бетараф набошед чӣ қадар барвақттар кор дароед ҳамон қадар ба фоидаи шумост барои маълумоти пурра ба ватсаби ман нависед ҳамашро пурра мефаҳмонам рақамҳо дар рӯи экран саломи гарм баҳри тамошобини ҳамеша фаъоли канали меҳробро инак дида ба дидор расид бо лоиҳаи нав боз ҳам хотири шуморо шод месозам лоиҳаи нави мо чеҳраи инстаграм ном дорад беҳтарин чеҳраҳо ин ҷо меҳмон мешаванд ва нашри аввалини мо бо яке аз чеҳраҳои ба қавле шинохта ва аллакай дар байни ҷавонон маъруфияти хосро соҳиб аст меҳмон аст ин видеоро дар боло мемонам тамошо кунед ва баъдан суҳбатро идома медиҳед рафте چی خیلی گپ زدی صدقت من ساز گپ زن جان همسایه بسیاری بد فیراد کیسه برم باباونه همسایه قشمه تر گپ نزن чеҳраи навбатии нашри аввалини барномаи чеҳраи инстаграм довуд одинаев мебошад пеш аз ҳама шуморо ба барномаи чеҳраи инстаграм хушомадед мегӯем хушомадед салому алайкум бародари азиз бениҳоят хушҳол ҳастам ки маро анҷа даъват карден қайсарш мекунем тамошобинони азиз довудро аллакай хубу ганда қариб 2 сол аст ки шумо мешиносед роликҳояш дар инстаграм ва дар топ аст ва ҳамеша бо саҳнаҳои аҷоибу ғароиб моро шод месозад мегуфтед ки чӣ гуна роҳ ёфтед аввалин маротиба ба дунёи ананин интернет чӣ ҳаваси шуморо бештар зиёд гардонд ва шумо интихоб кардед ҳамин соҳаро гап нест ака ганда саволи зур саволи қизиқ ҳамихе қизиқ биравад то охира бо зур мешава иншоалло якум боре ки блогерия сар кардем ай даврои азоби москва ғарибӣ ака фақат нагӯед ки ғарибӣ шуморо блогер кард не ака ғарибӣ моро блогер накард ака ғарибӣ сабаб шуд ки мо блогер шудем дар ҳамон ҷо мо блогер шудем аввал бигем ҳами дар дили ма дромадани ҳами блогерӣ ҳами чиз сабаб шуд ки ма дастройка кор кардам цели хидмат наёфтам чӣ цел мондан ман надонистам ва вақте ки ман бигем наворои блогероро тамошо мекардам қизиқ медод уже зиқ намешидам дар ӯ ҳолат хирсан мешидам баъд хея идея омада сар ки биём ман ҳамами кора кунам мумкин ки ман бо хубтар зуртар иншоалло кунам ва ҳамаи одамое ки мисол ранги ма ғарибӣ меоянд ё як чӣ меоянд бубинанд ҳамира ранги ма хирсан мешаванд бо як мотиватсия дига барои вора мешавам мисол ҳамихе ҳар хел тариқо ҳар хел ҳамхели идео дар сар омад баъд интихобам ҳамиши оста кор кардам гуфтам як телефон мегирам ки ҳамхели качествои зур дошта боша баъд роликома сар мекунам худам тоқаам боша худам мекунам ҳаракат мекунам кор кардам ростигап натонистам телефон харидам барое ки $1000 қарздор будам $1000 будам чӣ хел қарздор будам 9500 сомон пули билетам буда ҳамон вақте ки қимат буд билет ба москва рафтан ҳамонро бачаи холам қарз дода буд рафта будам бо бигем сару формаву нем телефону исусу ҳамхели обши қарз гирифтам бигем рафтам баъде ки кор кардам уро додам дар байни 5-6 моҳ дига нашид бод кор кардам нашид баъд рафтам кредит гирифтам телефонака
چند سومون بود؟ 87500 рубл iPhone 11 простой. برای چی؟ برای که ما гражданство Россия نداشته باشی اگر مقصد уже نمیشه قیمت‌تر می‌غلطه برای ما. خیلی توکل وقتا گفتم گرفتم. هم تلفنم خیلی گرفتم ایپل کاروکاش روی کردم کردیت یکا. با خودم دابلو قرض با قرض خیلی کو نمیدونم خیلی حسیاتی قین بود که حسیاتی هم خیلی وزمی بود نه که توکل به خدا کردم سر کردم خیلی یک کم استوریس که بگم من بدیل بگم فورام که کشسوی کمتر حلال خیلی بالا کردم سلام علیکم برادرای عزیز خیلی ایهان همین روز ما بلوگری سر میکنم گفتم همین چیز حقیقت بود همش گفتم در اون استوریس ها مگه تا 170 چند آدم دیده که راستی نه که خیال میکردم هم 170 چند آدم 170 چند هزار آدم ایده برای همه مرا قدم قدر داشت برای نام قدم کم هم مهنت میکردم اول نه که استاد هم خیلی کلسیفشون زیاد چیزی هم خیلی حواسم موتیواسیون هر روز زیاد شدن گرفت برادرو گنده دستگیری میکردن خیلی استاد رفتیم که بلوگش شما گفتید که من در غریبی عذابای زیاد دیدم برای شخصیت کس اگر شخصیت سازد حتما در تکیه میکنه به برادر یا که پدر مادر چی در اینجا ولیدین به شما کمک نمیکردن؟ نه راستی پدر در کجا بودن؟ پدر اکر راستی خیلی شد گذشتنشونه ما صنف 6 بودم که کار میکردم این در کوچه هم خیلی برامدگیم کار کردگیم اوچه مرا وقت پزیو دادگیه جایش میومد یک همصنف میگذشت میگفت ایزون هم کشی سمبوسا میپزید چه بوده چای کاری زنکیه قهر میکرد گریه میکرد میفتم چای کاری زنکیه مرا ازدیوات سکدستم میگفت نه جای چی هم نیست خیلی گروبه گاریت زپرلو نیست نه که استا بعد فهمیدن گرفتم حیات چیه چی گم پیدا دنیا مردک باید همه کارا بکنم چی هنر باشه وای با مردک کمه 40 هنر کمه میگن برای مرا 80 هنر هم کمه که همه طرف ما کوشش میکنم که همه کارا بکنم نه که خیلی پروسه نه که سطح عالی دم فرام بکنم دا چند قای میخوام کوشش کنم که خیلی بکنم با استا بگم کار کردم دیدم بیزنس پول چشیدم دیگه هم خیلی کرد بیزنسمن شدم یگان جا خوندگی نیستم شما فرزندی نخستین مادر هستید یا که به غیر شما برادر هستن؟ نه یک فرزندم که یک خواهر دارم تمام 4 روز پیش اومدم همش کم نمیدونست که من همینجا دایم یه سورپریز سالانه کردیم من نمیدونم شما این سال 2023 را چی خیلی میگذرونین سورپریز گره نکردی الو امیر تو چیکار کردی؟ تو میدونی که بچه‌ها چند روز که بیکار خوبن کاری کارخونه موندگی ماشین پیدا کردی یگان شرکت رو گپزنان کردی که بچه‌ها رو از گرانیسه گذروند آخر حجتاشون رو تخ کردن لازم ها یافتم راستی گپ چند قدر بود در کوفتکو بیام گرانیسه بهترین بدم و حتما بهترینش پیدا کردم کامفورت پلوس های کدام شرکتی کامفورت پلوس بهترین است به نهایت کمری 5 ماشینای زمانوی داره که به یگان کمبودی میرن گرانیسه را میگذرن میان دین اگ بچه‌ها روی کدگی بدم رفتن 100 گرانیسه گذشتن اومدن این خیلی باشد بچه‌ها رو سری وقت روان میکنین شد ما از تو زنگ انتظارم تستر حجتاشون رو گیرو بچه‌ها رو روان کن тамошобинони азиз ногуфта намонад ки суҳбати мо бо Довуд Одинаев дар толори мебели хонаи ман баргузор шуда истодааст. Довудҷон як савол ба миён омад. Аз гуфтаҳои шумо пай бурдам ки бисёр дар корҳо худро риск кардаед, яъне ки санҷидаед ки чӣ гуна пул ба даст биёред аз замони хурдсолӣ. метавонед ки кушоду равшан ба тамошобини мо фаҳмоед ки ба чӣ корҳо даст задед ва аз чӣ корҳо пул ба даст овардед? гап нест. вақте ки $1000 қарз дорам не ки наметарсидам ки ҳама $1000 қарз дорам бо мерафтам $1000 дига қарз мекардам. برای چی؟ برای که من کار میکردم همون قرض من پول نیرست شد نمیشید با مدام مبلغ در کار میشید برای چی؟ برای نه بلوگری کردم بلوگری میگن آسانه که برای من در غریبی بلوگری به نهایت قیمت وجود چیز گنده قیمته یا لکت میره مثال بگیم تو در محقوله اینکده پل قطعی به پل رزشن نمیتیم یا مثال سر فرمت اهمیت میتی هر یا رولیک در مثال باید سر فرمت نو باشه پلوس یکا پاتن مثال رجیستراسیون خیلی چون میدونن بسیاری آدمی که در غریبی میفهمن چیزا بالای همین مثال با پلاژن اسیمینی هر کس هر خیلی مثال ای همین سبب ما گیم تلفن کردیت گرفتم ایش گیم بالای ایش زدم ایش کردم آخر همش راست شد کردم
карьерама бигем чётки кардам хест моман мешам. дар ғарибӣ бисёр касо яъне ки ҳамун ғаму дарди худро бо оби дида холӣ мекунад. Шумо боре шуда буд ки дар ягон ҳолати рӯ афтодагӣ гирия карда бошед? Рости гап ака ҳар рӯз гирия мекардам дами стройка. ҳар рӯз. Чӣ хел? Намехея ка. Барои ки вақте дар даст дака балгарка битона бридести бачаи шаҳре ки хурда гаштагӣ ке бридести балгар кардам хок дар рудам хезадеса ка. Хеч хелай дард мекард натури рӯзуганда қимда ка. Натури қимат неки гузашт. ҳамаш рафт. ҳама ҳеҷ вақт ноумед набудам ака. ҳеҷ вақт ноумед набудам. ҳама вақт хеле ахтам боварӣ доштам ки Аллоҳ мара санҷидеса. Ва ман ҳеҷ чиза мегзарам. Дер давом накард ака. ҳамагӣ 4 моҳ давом кард. ҳамин азобу. Гузашт дига як хирсандӣ ҳамин бигем ашкое ки бигем ба ғами дар омада буд ба як ашкои шодӣ мубаддал ёфт. Сабабе ки боварии пурра доштам. нуқтаи аввалине ки муаррифӣ кард шуморо кадом ролики шумо буд? Якум роликум. Мардум шуморо қабул карданд ва бо ҳамун уже бигем корҳои серьёзни саршидану якум ролики наму кинои американский мегӯм ку ака худам тоққа баромад мекунам ака меом топ мешам меғалтам анаму ака баъд индиски да уже медорам ку 1 соат мепаронам намебирам типа ҳамун нақша вақте бозӣ кардагим ҳамун топ парид ки ман бигем 20 чанд ҳазор подписчик доштам не ки просмотрам 500 000 ним миллион хест ва лайкошам уже ганда бисёр рафта буд дигаам хеле шинохта олустоста баъди ҳамун видео паридан уже мардум зур қабул кард. дар ҳамин роликҳо аҳамият додаем шумо дар нақши марди хира ҳам зур дар нақши занҳо ҳам дида мешавад ки аз ӯдаш мебароед. барои шумо офаринаш душвор набуд вақте ҳам зан мешавед ҳам мард мешавед? медони ака ман дар ягон чи намина шод ҳамин сфераи худам ягон чи ку душвор нестам дар ягон чи агар ба хости агар ба шарте ки бугум ҳамин чиза ман мехоҳам мекунам ягон душворӣ надорам ман дар ягон рол ман дар душворӣ надорам бои ҳамин роле ки ман дар як ҳамкор мегӯям дар брат бозӣ мекунӣ ман негуфтагӣ нестам любой рол боша ман бозӣ мекунам фарқ надорад чӣ ролае ба шарте ки ҳамун идея мақсад мазмун дошта боша шидак. Ташаккур. ва инҷо савол ба миён омад ки бештар шуморо дар роликҳо бо Баҳора медиданд бо Мадина медиданд ва гумон дар он буд ки дар зери комментария менавиштанд ки Довудхан бо Баҳора дар Русия пинҳонӣ оиладор шудааст ва ба қабле тӯи пинҳонӣ карданду аллакай соҳиби оилаи ободу фарзанд ҳастанд. ин овозҳо асос доштанд? не ака хаяки мардум бисёрёш чизеро мисол дар камера мебинанд чизи оддира ба чизи хеле қин мегиранд образ метаванда вай дурӯғаам ака вай хеле гап нест. мо дар ҳамун группа ака барноми парвардигор айрӯи контракт даже мо дар аднашени мумкина буд агар аднашени моро меқапидан даже бигем сир мекардан ай кор бо 50 000 рубл чанд қайдга бо штраф мекардан ба худо байни Мадина чи ягон чи байни ҳар диш байни чи духтари нав меомад чи ягон аднашени паднашени набуд ака мо аҳамият додаем пеш одаме ки мисол нав кор медро яку мефаҳмонанаш ки ина аднашени мумкин нест ина хе даже баъди корам ака барои чи барои ки ҳамин чиз зарар медод дар сфераи мо мисол ту санъаткори ту бояд ҳар рӯз идея кунӣ и инстаграм мисол чизи шӯхӣ нест ака сфераи мо шӯхӣ нест айда конкрет набояд биқапӣ мардум ҳар рӯз айту як чи ажида дора мисол ҳар рӯзам набоша мисол ақаллан 2 рӯз пас 3 рӯз пас ажида дора ки ҳамин чӣ кор мекунӣ интереси мардума вақте ту мекунӣ ба мегири ноумедшон мекунӣ чӣ хелае бигарди авз боз карда ту уже фикр карда наметавонӣ ака. мардум гумон мекунанд ки Довудхон аз рӯи Баҳораву Мадина популярӣ шуд дар байни ҷомеа. худи шумо чӣ назар доред? то шинохти онҳо чӣ магар шуморо намешинохтанд? ака бисёр гапҳо мезанам нашудам чиз ман худам лично самнени надорам нашудам ин чиз ки ин чиз дурӯға ака агар мисол ман талант намедоштам ё мисол недостойни мебудам дар ҳамин группаам ё якумаш маро қабул намекардам правильно ака сами ман ака буд шукрона худо ман ҳеҷ касам агар намешинохтам ку ман дар важи набуд ки мара ки мешиноса ки не ман асос
ҳамин корро барои бигем худма популяр мекардан шинохтану барои сумш ба худо ака кор кардаги нестам. Ман наоборот суми хидма даст ҳамин блогерӣ расходе кардагиам ҳозир мара ҳамин инстаграм ҳамин қасум додаги нестам. Ман кор мекардам, ман меҳнат мекардам. ин чиз просто як мотиватсия як энергияи ман буд ки ҳамида ман ҳамин корро ман нағз медидам, па кайфу кор мекардам, хеле роҳат карда кор мекардам. ҳамин чиза ҳамун вақтое ки бекор будам 5 рӯз кор мекардам, 2 рӯз блогерӣ мекардам. ба вақте ки ба Баянс даромадам, корро партофтам, баъд фақат блогерӣ мекардам. блогерӣ ба шумо пул медиҳад? ва ҳатто ҷое медонам ютуб, инстаграм аз дидани пул ба қавле қатъ шудааст, манъ шудааст ва имрӯз шумо пул аз кадом ҳисоб? Инстаграм мада пул наметака. Мада ҳамон одамое ки мисол реклама дателан ҳамо су метан. Ман кори вора буд мекунам, ман реклама мекунам, ӯ мада су метан. Чихе мега брат реклама чанд сумай? Фалон фалон сум. Ман мада сумароӣ мекунанда картам, ман рекламаи ӯро мекунам, мегум фалон адрес да, фалон хе магазинай бародарои азин инҷа история мекунам. Дар роликоятон чи? Дар роликомон хай публикатсия бо реклама динамуда мисол дасторис ҳастай, дар публикатсия ҳастай. Нархошон фарқ мекунанд. Чанд қай мисол просмотр зиёдтар боша, нарха зиёд мекунад. Не ки хеб гӯй конкретна неста ягон хеле пулисозе ки гӯя точкаи кунам ё брам мисол хай бигем я сар формае кунам ки ай таҳти дил боша. Не. баъд даромади шумо аз кадом ҳисоб аст? хароҷоти худро чӣ қадar мепӯшонед? Даромади магар ягон бизнес дигар доред? Ростига бака баъди Москва омадан даромадам фақат дар Инстаграм буд. Ростига бака вақте ки ай Москва омадам даромади Инстаграм мақсад соз буд ака. Баъд постепенно уже сус шидан гирифт. Ай сабаби чи? Ай сабаби ки мардагори танбал шидам, накардам ролики бисёр накардам. Ай сабабе ки ҳамин сум бисёр омад бигем уже чихеле хурда гаштан накардам. Баъд даромад ки сус шид боз қувват гирифтед? бо уже фикр кардам, бески бо кор кардам дар кор. Бо кор кардам, бо мисол даромадам бо камтар нақсар кишида. Баъд гирифтам точкаҳои кардам. Ростига дар тарафи ҳамин Майкровский як ходохона бигем мӯй кардагем. Пока что гарени нестай, но ҳамин оста сар мешавам мегӯям, ҳамунҷо сар кардагем. худам ягон коргар мисол хеле гирифтагӣ нестам. худат мепазии, худат мардумро гусел мекунӣ? худам мепазам, худам мардума гусел мекунам, худам хизмат мекунам. Ака бисёриё мебинанд, мега ака ту ходок мепазӣ? Мегӯям ходок мепазам. чӣ кор кардед додарҷон? механдам, мегӯям ака зур вақто ходок. мегӯям ба маза ё бемаза? мега ба маза. гап нест додарҷон. мегӯям бо биё. миан хеле мисол муомила мекунам, қад клиентҳо меоянд, мераванд, бисёриё нафаҳмидестан онҷоро мисол. не ки як чиз дигар намроям. ба иҷара хинтоқҳои кадаги нестам. қати афанди кушодагим, афандие ку. бале. ҳамкор бародар қати дикаса вложение кардагим, дикаса кушодагим акаҷон. ҳаракат кардестем ба кашт. ман шумо дар пеши чашми тамошобин як саҳнае меофарем ки дар ҳақиқат саҳнаи зинда бошад. ман ҳам аз уҳдаи актёрӣ мебароям, шумо ҳам аз уҳдаи актёрӣ аллакай ба қавли устод шудед. метавонем ягон нақше бозем ки тамошобин ба ҳайрат ояд? чӣ марҳамат пешкаш кунед. Ака чӣ пота тит кадай ранги ма шитеси ака ман хема пишиним ака шарте трам ранги ма бишиним. қарзори пулта биё. ака хай чихел боша набоша мо ака химати иззати калонора медонем не ки хе бигирем ку дестим склора ака. ҳамин чӯ ту паходкӯи ту ку мада мақул нест медонем. ҳамин саҳна мекунӣ, ролик мекунӣ, кида интерес неява ва пул мада намефура. برای یک کاری دلخونی کن، برای یک کریشه دک زن کار کوستگی کن، تیدا چیدار کارای رولی کردن. آخه شاگرد. زون نمیکشی تو. شاگردی آخه شاگرد. هیچ کنستی تو در اینجا. من هیچ کنشتم تو. تو دوسته کودک طلبه مکتب میشناسد میدونی؟ آخه دوسته کودک طلبه میشناسد تو چیستی دوشان. تی قرضه کی میاری کتگی کردیستی؟ کدوم قرضه؟ قرض کی بردی ای خونه آمدی زبون خط کردی گرفتی رفتی؟ نه تمام نکرد. کتگی همین مدام ایما قرضورای، همین قد رولیکوش هم میبینین کتگی میکنه. این ایما قرضورای، نسام دل قرضورای. قرض من نواردیسته.
بیار سوما بیار من پیش پوبلیکا میگم که چه چوکا دسیا کا بیار سومی مرا نکی خیلی خیوزی خیلی داگاورو نبود کو کنیش نگاه میزنم نکی خیالی را با بگیری ابرسکا میکنی هیچ ابرسکا نمیگم قرضونی سوما بیار مبریشا کا خود تا میگی دارولیکو میلیاردر قلیاردر نگی نکی خیلی چی خیلی نمایی یا بچه گرفته نمارا جزیر کردی نکنه خیلی خی بچه قرضونی سوم تا بیار خواهی من میارم سوما گفتم که برنامه میکنه بعد سوما میارم میتونم شرمندگی довуд хан бисёриҳо аз уҳдаи нақшофарӣ мебароянд яъне ки лаҳзаҳое ҳастанд ки механдонанд мақсад ки диққата ҷалб мекунанд манам бошам уҳдааш мебароям ту як лаҳзае ба тамошобини мо нишон де ки лаҳзаи гирьяовар бошад кани тамошобин бовар кунад ки аз ту одами дар ҳақиқат аламзада мебарояд яъне ки ту дар ҳақиқат дар кори худ усто ҳастӣ ё не ҳаминро ба тамошобин якбор лаказат мекардӣ нақши гирья мақсад гирьяи ҳақиқӣ гӯё метавонад фақат механдонӣ як бор гирья кун ки тамошобин бинад ки ту аз уҳдаи ин ҳам мебароӣ тамошобинон аз ин як лаҳзае буд ки дар ҳақиқат мо бо ин шанс додем ки то ин ки исбот созад ки дар ҳақиқат аз уҳдаи гирья кардан мебарад ё ин ки не довуд додина просто ой дидан хеле бурреза гуфтам нитои бад мия ҳам қашбаса кай охиро мо гирья карда будӣ ҳар рӯз гирья мекунем ҷоиш мия не ки медони ака хеле гирьяи беҳуда не гирьяи мардона хеле инакда мешава кулли бо инсон даже мардам гирья мекунанд гап дурӯғае ки мард бояд гирья накунад не мард ака конкрет набояд гирья кунад ҷоштане ки ҳам вақт соатш не бале дуруст аст ӯ ака я ёрдам метавад инсонда ба гуфти ман ака ман лично ҳамин камтар хеле дардои слишком мисол марални биҷи қамаку ака вақте ҳамҷам маҳкам шава метавонам гирья накунам не ки отпускат мекунам намеқапам худам гирья мекунам довуд оиладор аст рости гап оиладор нестам ака не ки иншаалло оиладор мешам дӯстдошта ҳам надорӣ не ошиқӣ ҳам накардӣ ошиқӣ кардам ошиқӣ конкретам кардагим чӣ шуд ҷудо шудӣ шавҳар кард не ака шавҳар кардам чӣ хел бугум ака ҳамин темода намефаҳмам чақчақтам рости гап чӣ мага айдаст ё аз пеши биниятон касе гирифт рафт не ака итариши гирифтам олла шуда рост ака як давре буд ки даври мактабӣ буд ҳамун давро дагӯем давраи кӯдакӣ давраи беақлӣ ошиқ шудем ошиқ шудем худмона даст додем камтар яки босҳоз шидам гузашт берӯам зиндагиро аллоҳ ёдмон дод чӣ хел зиндагӣ кардам дар кӯрае чӣ сабаб шуд ки аз ҳамдигар ҷудо шудед рости гап дар ёд надорам ака шояд шумо хиёнат кардед ё ин ки не ака рости гап ман дар ҳамин ҳаёти сар ака ҳисобакӣ ошиқӣ кардагим як бор ё ду бор ошиқ шудагим сахт дар ҳамин ҳар душ маро хиёнат кардагим ман хиёнат карда нестам дилмонда шудед дилмондаам нашидам рости гап просто бас кардам ака стоп мондум гуфтам то ман мақсад хеле хидма полни хеле аюҳдаи хидм то набурам аюҳдаи як кас дигар баромада наметавонам ин чиза ба гуфти ман хеле правилна барое ки нигоҳ ки ака як бор кади нашид ду бор кади нашид сеюмбора шаҳр нест мекунӣ аммо ҳам намешава як бор кади нашид бора намешава дигар ай ҳама ҳамин риски безеб риск накардана як инсон мара гуфтагиай ман ба ҳамин гап рафтаистам ӯзӣ любой чиза риск мекунам ака бале пул доред обрӯ доред мағозаву мақсад дуконҳои бизнесӣ доред шӯҳрат доред обрӯ яъне пас чӣ проблемае ки оиладор намешавед ҳеҷ проблема нест ака оиладор шудан просто ки мехоҳам аввал хеле ягон статуси оилавие пайдо кунам ки фарду зан ё фарзанд мисол ягон чӣ камбудӣ накунам на рӯзғор на ягон мисол сайргашт на мисол сари либос на мактаб мисол на ягон чӣ умуман камбудӣ накунам
اگر این پلو میشوه کمبودی خیلی نیست که نشوه پس بلندی را زندگی بود نه که حرکت کنی بخواه. مهمونی برنامه ما بودن داوود اودیناєв. در اینستاگرام با نام داوود خان معروف و مشهورن. برای تماشابین ما در آخر چی پیغام داره؟ چی گپی نگفته بود که خودتون بگذار بگید. محکمش کنیم برادرای عزیز همه قلقب گفتنیم در آخر چند قدری که میتونین حرکت کنین هیچ وقت دل مونده نشین هیچ وقت ناامید نشین یگان کار تمام هم قش بس کرد. تشکر سربلند خانه آباد باشید. تشکر زیاد سربلند خانه آباد باشید. گپی مرا گفت. آی بابا خیال این مرا گفته است. این خیال مرا گفته است که